назди микрофон инҷо биё. Кен шумо? Раҷабзода Шаҳбоз Музаффар. Чанд сол шуд кор мекунӣ? 1 сола 8 моҳ муҳтарам ҷаноб олӣ. 1 сола 8 моҳ? Бале. Чанд хона доред? Ростша гӯ. 3 та муҳтарам ҷаноб олӣ. Чанд машин доред? 1 та. Якта не, ростша гӯ. Муҳтарам Ман дорам дастамда. фаҳмидам, 2 та ҳаман аст, 1 таш аз ман аст муҳтарам ҷаноб олӣ. Якташ ба номи дигар, якташ ба номи худат. Чанд сум истад машин? Чанд забони хориҷиро медонед? 3 забон муҳтарам ҷаноб олӣ. Куҷоро хатм кардӣ? Дипакадемияи Россия муҳтарам ҷаноб олӣ. Дурӯғ мегӯй, хатм накардаӣ. Консулужу бале бале. Хатм накардаӣ, дурӯғ нагӯ. Бале хатм кардаги нестам муҳтарам ҷаноб олӣ. Ба сабабҳои Пешат кардам барои надоштани саводат.